ман ба шумо салом мерасонам, бинандагони азиз ва дӯстдорони ютуб. Хуш омадед ба канали Авеста Медиа. Обуна шавед, лайк ва зангуларо пахш кунед ва инак видеои омӯзишии имрӯзаро сар мекунем. имрӯз мо бо шумо дар бораи интихоби мавзӯи канал суҳбат хоҳем кард. барои ютуб канал кушодан ду сутуни асосии каналро пешакӣ ба нақша гирифтан дар кор аст. Якум ин мавзӯъ, яъне тематика. Дуюм ин бинанда, шунаванда ё ин ки аудитория. бояд қайд кард ки мавзӯъ якчанд равиши алоҳидаи худро дорад. яъне ниша мегӯянд, тема ва ниша. ва аудитория ҳам равишҳои алоҳидаи худро нею, як таҳлили алоҳидаҳои худро дорад. ин ҷинс, сол ва мо ҳозир дар ин бора ҳам сухан мекунем. масалан, ҳозир мавзӯи хӯрокро барои фаҳмондагӣ мисол меорем. инак мавзӯи хӯрок хеле калон аст, ҳама медонад. агар шумо ошпази хуб бошед, метавонед мавзӯъро пурра пешкаши бинандагон гардонед. ё метавонед ягон равиши алоҳидаи ин мавзӯъро интихоб кунед. масалан, хӯрокҳои солим, хӯрокҳои кӯдакона, маслиҳатҳои муфид барои ошхона, хӯрокҳо барои беморони қанд ва ғайра. кадом равишеро шумо интихоб кунед, бо мурури замон тамошобин ва шунавандаи худро ҷамъ мекунед. интихоби мавзӯъ ва равиш хеле ва хеле қисми муҳим мебошад. барои ҳамин бисёр ҷиддӣ бошед дар ин бора. ва инро агар каме фикр кунед худатон, ҳам мавзӯъ ва ҳам равише ки ба шумо худатон писанд аст, ёфтан осон аст. инҷо муҳим он аст ки ягон мавзӯъ ва равишеро гирифтан дар кор ки ба одам худаш писанд бошад, чунки дар бадаш назанад ва мисол чӣ хеле ки мегӯянд ба ӯ интерес набошад ҳамин мавзӯъро пеш бурдан, ҳамин ё равишро дар бораш ба бинандагон сухан кардан ва гуфтан. ҳоло дар ютуб бисёр каналҳое мавҷуд аст ки на мавзӯъ ва на равиши муайян доранд. муаллифони ин каналҳо видеоҳоеро ба канал нашр мекунанд ки аксаран гуногунанд. дар чунин ҳолат шунавандаҳо ҳам пароканда мешаванд, чунки ба онҳо як ё ду видео писанд асту халос. баъзан вақт забонҳои гуногун ҳам ба чашм мерасад. видеоҳо аз ҳар ҷо гирифта ба канали худашон бор мекунанд. ин бисёр ғалат аст ва ин каналҳоро канал ҳам гуфта намешавад ва як мақсади, як равияи муайян надорад. барои ҳамин бозум мо дар бораи кор, яъне вақте ки шумо худатон як равияи дурусти каналро пеш бурдан ва ҷиддӣ ба ин мавзӯъ назар карданро гап зада истодаем. барои ҳамин мавзӯъ ва равиш бисёр чизи дар корӣ мебошад ва ин яъне сутун ва сутун ин пункт ба забони русӣ тарҷумаи аз ҳама дурусти онро сутун мисол тарҷума кардем. барои ҳамин дуруст фаҳмидан дар кор ки ин пункт мебошад, якум ва дуюм пункт. якум пункт ин мавзӯъ буд, дуюм пункт ин аудитория дар ёди шумо аст ва аудитория, бинанда. дуюм сутун ин ки қисми муҳиме ки ба канали шумо муваффақият меорад, ин шунавандаи шумост. маълум аст ки дар мавзӯи хӯрок шунавандаҳои асосии мо занҳо, студентҳо, мардони танҳо мебошанд. лекин ин як таҳлили сатҳӣ аст, яъне осон таҳлил. аммо шумо бояд умуман аудитория ва шунавандагони худро ҷиддитар таҳлил кунед ва фоизи ҳар як категорияро муайян карда видеоҳои худро ба он мутобиқ кунед. ман ҳозир дар слайд ин ду пункт, яъне
ду пункте ки основополагающий, яъне якумин чизе ки бояд шумо бинандаҳои худро ҷудо кунед, ҷинс ва сол. Яъне мардҳо шуморо тамошо мекунанд, занҳо чанд солаанд, то 20 сола, то 40 сола, то 60 сола, марданд, зананд. Инҳо бисёр як чизҳои даркорӣ мебошанд барои ҳар як блогер, барои ҳар як одаме ки мехоҳад канали худро пеш барад. ба хотир гирифтан дар кор ки ҳатто ҳар як видео аудиторияи худашро дорад. Масалан, ин видеоро деҳқон тамошо намекунад, зеро ӯ ба маслиҳатҳо ва манфиатҳои дигар ниёз дорад. яке аз осонтарин таҳлили аудитория ин суҳбат ва саволу ҷавоб дар комментария ва инчунин ба инобат гирифтани дархосту пешниҳодҳои онҳо мебошад. яъне дар комментария бисёр саволу ҷавоб, ҳар мисол конкурс, ҳар як пурсидан дар кор ки ба шумо чӣ таҳлили ҳар як видео, яъне аналитика, ин дар бораи аналитика, дар бораи ҳамаи ин чизҳо дар видеоҳои оянда гап мезанем ва онҳоро таҳлил мекунем. Ин видео якум аст ва мумкин бисёри чизҳоро ҳозир гуфта нагузарем, не ки дар оянда ҳамаашро мегӯем. ва инак ин буд дӯстон видеои имрӯза. дар канали мазкур хеле ки аллакай гуфтем, дар оянда бисёр видеоҳо бо маслиҳатҳои муфид барои дӯстдорони ютуб ва блогерҳо нашр мешавад. барои ҳамин бо мо бошед. бо шумо буд Авеста Медиа. ба канали мо обуна шавед, лайк ва зангударо пахш кунед. ба шумо муваффақият. То видеоҳои нав.